салом салом дӯстони азизу меҳрубон, боварӣ дорам ки ҳар яки шумо сеҳату саломат ҳастед. имрӯз бошад влоги имрӯзаи худро аз ҳамин ҷо оғоз мекунем. имрӯз бошад ин барача меҳмони хонадони мо аст ба муддати чанд соат. мо хостем барои фотимаҷона камтар ақиқа кунем, аз ҳамин сабаб ҳамин гӯсфандчаро гирифта будем. ҳозир камтарак меистад, вақте ки қассоб омад баъд иншоаллоҳ давоми корро давом медиҳанд. агар ки даст дод, яке аз лаҳзаи онро ман ба шумо тақдим мекунам. дӯстони азиз, неҷан фотимахон шита ангуро помошу маҳкамтария ангуро хӯрда секин ҷан шита гӯсфанда нигоҳ кара. имрӯз гӯсфанд хони мо бо меҳмон камакак камтарак меҳмондорӣ кунем. агар баъд насиб бошад, хайр нагуфтам, ҳама медонанд. ҳаво не ки офтоба ки на куштанаша ростикаб нагирифтам, худамам метарсам, кӯдакоям ҳаминҷа будан хона. аз ҳамин сабаб ами камтарак тайёрашро гирифтам. хайр пеши қассоб одами бегона ки аст, ҳамша сёмка накардам. камтар лаҳзавашро дар инҷо ман овардам, ба шумо нишон додам. инҷо камтар тунук кардем, баъд аз он барои хешовандон тақсим кардем, ҳақиқа кардем, зиёфати калон накардем ростика, чунки ҳаво хунук, кӯдакҳо нав омадагӣ буданд, барои он ки касаланд худашон. аз ҳамин сабаб камтарак тақсим кардему мондем, зиёфаташро накардем. баъд аз гӯсфанда кушта шудан, онҷа шандоли мош мондагӣ ҳама инҷа шушта буромадем. инҷа полни ҳамаша бошуштем ки хай ба ҳар ҳоле ки тоза шавад гуфта. ана инҷа мондагӣ камтар ози ин тарафашам сарамҷон кара поисташаку ягонҷо тунук мекунем ба фикрам кати баъд вай мекунем. инҷашам як бор чӣ мегӯяд хокҳои хунолуд ваёша мегирем, об зада бо як бор дигар хок инҷаш камтар тоза мекунем. фотимахон онҷо мондагӣ бедор шудам, мо инҷа коркароси ҳамба гуфтам. инҷа бозир бехоҳем ба об сар додем ки обош шушта буравад, полни ягонҷо шанда мисол намонад хунош гуфта. бехоҳи дарахт ба дастошона шуштагӣ барои инҷашам тоза каросим. ҳозир ай бола бо об монда мебиям, инҷа камтар пӯсташ мондагӣ тамом. ҳозир сарамҷон кунем, ҳама ҷо сарамҷону тоза мешавад. хоне хоҳарам хиштоманшон ба камтар гуфтам авай кардагиомо ҳақиқае кардагиомо варда чам гуфта ябра камтар кӯчаашон сёмка кунам ва ё бо тамошо мекунам. кӯчаашон ба чанд сол шуд, 7 сол шуд ин тарафо ба наомадиам. хайр нағзи кор кашид одам нест кӯчаба бемалол одам бошад худатон мефаҳмидад ки тарафҳои худомо ба видеокаран бениҳоят қиин. инҷа кӯчаҳои қали ширек мегӯнаку магазини орда кӯчаш касоне ки ба фикрам ҳамҷа бошанд, агар видео тамошо кунанд, агар хонаҳошона ёки хонаи қишошона мебинанд. инҷа кӯдакчаҳоям буданд. майҷаку ҳайрон буда нигоҳ кард ки холам чӣ хел омадаста бошад гуфта. оҳиста оҳиста рафта озир ҳақиқае мечамо модара фошама абанд мегирам. оҳиста баъд хона мерам. ой худова шукр хале равам. ина рости кӯчаошон намегирам дигар ки бо мафодо гап нашнавам. аллакай ман инҷа баромадам аз хонаи хоҳарам. анакнун сини хона меравам. камтар ҳам бошад, дӯстони азиз, ба шумо лаҳзаи хона рафтанро аз қалъаи ширеч то шаҳр нишон медиҳам. یاران مسافران به شما از وطن سلام، از مادر و پدر زی همه مرد و زن سلام. یاران مسافران به شما از وطن سلام، از مادر و پدر زی همه مرد و زن سلام. فرزند های جان شما انتظارتان، فرزند های
جان شما انتظارتان، از نامشان به نام شما صد چمن سلام، از نامشان به نام شما صد چمن سلام. شکر که ما دولت داریم، وطن داریم، شکر میکنیم و قدر این وطن داری رسیدیم، شاهی کنیم، آباد کنیم، بنیاد کنیم. البته ما 1001 پرابلم داریم در یک سال و دو سال اخیر. در جستجوی رزق به هر سو روان شده، از خاندان جدا به غمی خاندان شده. یادید یار و یار بدل سال و ماها، یادید یار و یار بدل سال و ماها. با یک زبان به خلق جهان هم زبان شده، با یک زبان به خلق جهان هم زبان شده. یاران مسافران به شما از وطن سلام، از مادر و پدر زی همه مرد و زن سلام. فرزندهای جان شما انتظارتان، از نامشان به نام شما صد چمن سلام. بادا نصیب برده نانی حلالتان، شیرین و ناب کاسه آبی زلالتان. عشقی وطن همیشه بخواند به سوی خویش، عشقی وطن همیشه بخواند به سوی خویش. مثلی سلامی گرم به جاه و جلالتان، مثلی سلامی گرم به جاه و جلالتان. یاران مسافران به شما از وطن سلام، از مادر و پدر زی همه مرد و زن سلام. یاران مسافران به شما از وطن سلام، از مادر و پدر زی همه مرد و زن سلام.